Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, апаву хоҳаро, бардорои азиз, модарое ки тамошо мекунед. Як моҳи рамазон набудем. Бардорои азиз, апа модаро имрӯз ина бо эфирмонам сар додем. Нафаре ки занг зада мепурсиден ака кай эфир мекунед. Ина имрӯз 31 марти соли 2025. Бардорои азиз, бозам эфир баромадем, дар хизмати шумо ҳастем. Чӣ кор мекунем бардорои азиз? Авиакас ҳастай, хизмат мекунем, билети шуморо мегирем. Ба тамоми самт, ба тамоми ҷо билет дорем. Билетҳои электрони ҳавопаймо. Билети поезд дар кор бошад, фақат дохили шаҳрҳои Россия дорем. Бардорои азиз, апаву хоҳарои ки тамошо мекунед моро, авиаканали Авиакасаи Толибов. Ман Хидм Толибов ҳастам. Билетотона хидм афорид мекунам. Ба дилпор метавонед муроҷиат кунед, билет харидорӣ кунед аз авиакасаи мо. Хулас, соати кори мо аз соати 7 саҳар то соати 11 шаб ба вақти Москва мешавад. Фаромӯш кардем бардорои азиз, идои гузаштагӣ. Хай мода имрӯзам пагарам ид мекунанд мардуми хумон. Ҳаматона табрик мекунем ба ҳамин идои омада. Ва худованд рӯзаву намозу хайр моро қабул кунад, дуо мекунем бардорои азиз, аз шумо ва аз моро қабул гардонад. Марамат кунед, дар эфир мешавем 1 соат саволу ҷавоб мекунем. Оиди нархи нави билет, шахсонида ки билет дар кор бошад. Дар WhatsApp бардорои азиз, номере ки шумо дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номеро WhatsApp ҳастай, занг занед ва билетҳои худтона харидорӣ кунед. Ровна як моҳ дар эфир набудем бардорои азиз. Пагарам ина 1 апрел мешавад аллакай. Азизулло Зайнолозода 28 апрел. Ва алейкум салом. 28 апрел полква душанбе ютер чанд сума? Пешаки раҳмат. Ютер бародари азиз, Санкт-Петербург душанбе ютер намепара. Авиакомпания Уралский ҳастай. Ё Уралский мепарад, ё ки Сомон Эйр мепарад бародари азиз. Ай Санкт-Петербург ютер фақат хумонда ай Москва ҳастай бародар. Ай Внуково мешавад, душанбе мепарад. Тамом. 28 апрел. Ози нарх навои билета мебинем. Бародари азиз, гапто мезанем. Хоб. Так, 28 апрел. Якта рейсаш 2:30 саҳарда мепарад, саҳарқатӣ. 21700 рубл мешавад бародар ҷон. Баъд дорад бо рейс Уральский авиакомпания ҳастай. Российский авиакомпания. Ози нархша гапто мезанем. апрел. Уральская авиакомпания бародарҷон 21400 рубл мешавад рӯзи 28 апрелда. 21400 рубли Уральский авиакомпания мешавад бародарҷон. Азизулло. Марамат кунем бардорои азиз, билетҳои рафтан ҳозиам арзон ҳастай. Ай Москва ба душанбе рафтан аввалои апрелда 11100 рубл. Внуково душанбе миёбен 11100 рубл. Сеюм чормоҳи апрелда Внуково душанбе 11100 рубли бародаро. Баъд Шереметова Бухтарам билетҳои арзон дорад. Далер ва алейкум салом. 27 апрел Москва Ташкент чанд пул? Без багаж. Оз мебинем бародар. Москва.
Ташкент. 27 апрел. Так. Без багажа вариант. Москва, Ташкент. Так, 10900 рублей мешад, Бардорҷон. 27 апрел. 10900 рублей нархи билет. Андрей Петрович, валейкум салом. 16 число да Жуковский, Душанбе, багаж қатӣ. 16 апрел ёки май. Бародари азиз, числоро ки нависем, моҳшам гап занем. 16 бахшиши ҷа нависта будиям. 16 число Жуковский, 16 апрел Жуковский, Душанбе. Инҷа бародар нависта будаем, мо хушро аҳамият надодем. 16 апрел да Жуковский, Душанбе. Бародарҷон, 15900 рублей мешавад. Билети арзонаш 15900 рублей. Агар маъқул бошад, марамат муроҷиат кунед. билетотона бигирем, бародари азиз. Хушомаден, дастгирӣ кунед, бародарҷоно. Касе ки эфир медурояд, як дона лайка бигзорен ба хотири дастгирии канал. Икром, валейкум салом. Жуковский, 15, 16, 17 апрел. 16 апрел, бародарҷон, 15900 рубл мешад. Так, 17 апрел, 15917 апрел. Жуковский, Душанбе. Хоб, 15 мебинем. 15 апрел бошад арзонтар. 13600 рублей мешавад. 15 апрел 13600 рубл метавонед харидорӣ кунед. хуш омадем, бародари азиз. ина марамат кунед. 2 апрел чанд сумае? билет киҷо чанд сумае, бародар? билетҳои рафтан, бародари азиз, арзон аст. омаданам як хеле арзон шида гаста. билетҳои шаҳрҳои Тоҷикистон омадан. масалан, як моҳ пеш ай 30,000 боло буд, 30, 33, 35,000 буд Шанбе, Москва. ҳозир арзонтар шида. масалан, ба сомонирам мегирем, бародари азиз. масалан, касе ки ай Тоҷикистон бошад, фарқ надорад, шумо ё сомонӣ доред, ё ки российский рубл доред, билетона гирифта метиҳем, бардорон. ки ҷое ки мерен, хо ай Душанбе, Москва, ё Москва, Душанбе, дигар давлатҳорам ба ҳамин ду курс мегирем, ё ки сомонӣ, ё ки рубл. марамат муроҷиат кунед. ай Ӯзбекистон, Жуковский, бародарҷон, Ӯзбекистон як қиёмат шаҳр дорад. ба лаҳҷаи химон як қиёмат шаҳр дорад, Шеринав. ки ҷои кадом шаҳри Ӯзбекистон? Ташкентай, Самарқандай, Бухорой, бародар, Қаршие. як дунё шаҳр дорад. савола пурра нависем, бародари азиз. саволотуна пурра нависем. билети арзон тарафи Тоҷикистон рафтан, бародарҷоно, ҳозир фақат Внукова, Душанбе астай. 11100 рублей. 3-4 апрел метавонед харидорӣ кунед. Андрей, саломат бошед, бародарҷон. Ҷумагул Назаров, ака, Шереметова Бухтар, 25 апрел чанд сумае? ҳозир мебинем, як дақиқа. алейкум салом.
25 апрел рейс нестае. 23 апрел рейс мешад 13200 рубл. Баъди 23 бо 28 29 апрел рейс мешад. Хулас 24 25 26 27 апрел рейс нестае. Назар бардар. Муҳаммад Нурмуродов 29 апрел Москва Душанбе. Роз мебинем бардар. Роз як дақиқа бардар ҷонам. Зангда ҷавоб метиҳем. Бо суҳбатҳомона давом метиҳем. Алло. Гап занё нафар. Билети нархи дидим бугӯйдми? Майлаш билет ки ҷора? Москва хуҷанба нодируму якти кодики то 3 солаям не қариб 2 солу 7 моҳа. Кадом числода? Ардошти якти мегирими? Кадом числода? То 7-ум 8-ума де. Якум аз 5-ум сакр то 7-ум 8-ума. Озия паҷон як дақиқа. 2 нафар мешана? Озия як дақиқа. Так. Общий ҳарду шапаҷон 22300 рубл мешавад. Бачим айдабам отдельно мегирим ёка? Чӣ хел отдельно? Ё якта одам мегирим халосми. Бачим айдабам вайми? Не, ҳардушро мегирем. Бале. Кадом рӯз ба 22000? Рӯзи 3 апрел мешаду. Баъд баъд 2 апрел аст ҳамин нарх. 5 6 7 8 9 10 арзоно ҳамин рӯзаба? Не, ма ҳамин арзоноша шумо да гуфтаистам. Баҳо чи 7 8 чи? Қимат ми? Бале. Майли шакал маслиҳат кунӣ бозам музим. Майлиш хумо паҷон. Так, бародари азиз, дальши саволлоро мехонем. 29 апрел Москва Душанбе гуфта буданд бародар. Рӯзи як дақиқа. Москва Душанбе. Бисту 9 апрел Жуковский Душанбе варианти арзон 15900 рубл мешавад бародарҷон. Так, Внукова бошад. Внукварам 15900, Жуковскирам 15900 рубл. 29 апрел Москва Душанбе варианти арзонаш ҳамин аст. Жуковский Узбекистон Тошкент баъди 15 апрел чанд сум? Жуковский Узбекистон, Жуковский Ташкент баъди 15. Оз мебинем бардар.
Жуковский, Ташкент. Так, баъди 15 8600 ҳам хел мешавад нархи билет бе багаж вариант аст. Ака Икром 8600 рублей мешавад. Жуковский ба Ташкента. 17, 18, 16 апрел ҳамин нархи арзон. хуб, ина марҳамат кунем бародарҷоно. комида ки нархҳо маъқул шудиса, бародари азиз метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед, паспортатонро рӯй кунед, билетатонро гирифта метавонед. Самарқанд, Жуковский, 2 апрел. Самарқанд, 2 апрел. Так, варианти бе багаж дорад 21 000 рубл мешавад. Самарқанд ба Жуковский, 2 апрел. Маҳмудҷон, 29 апрел, Москва, Душанбе 15900 рубл мешавад. Ай Жуковскийрам ҳамин нархе бародар, ай Вунукварам 15900 рубл мешавад. 29 апрел. Али Абдулхамидзода, ва алейкум салом. Ака 10 апрел бинем ку Дамадедов клуб. 10 апрел, Москва, ба клуб. Дahmi апрел, Москва, клуб. 14100 рубл мешавад бародар. 14100 рублей. хуб, 8 апрел 13100 рубл мешавад. марҳамат кунед. Сафарали, 5 апрел, Казан, Душанбе, чанд сумай? 5 апрел, Казан ба Душанбе. Оз як дақиқа. 5 апрел. Так, 5 апрел. Панҷими апрела бародарҷон 9600 рублей. Казан ба Душанбе. Акаи Сафарали. Али Абдулхамид. Гап надорам ака. Саломат бошем бародарҷон. марҳамат кунем бародарои азиз, апа ва модарое ки нав медироен, саволотона додан гирен. билети ай Тоҷикистон омаданам камтар арзон шудагия бародарҷоно. марҳамат кунем. Чорум апрел, Вунуква, Душанбе. Комил Файзов 11100 рублей мешавад бародар. 11100. 11 и 100. 100 рублей. 3 апрел ҳамин нарх. 4 апрел ҳамин нархай. Фақат ки 2-3 одам ҳам хел нархи арзон. Ҳамин 2-3 билетай бародарҷонон. Агар шумо бисёрӣ бошем, бо уш дигар нарх мешавад. Ҳамди 3 нафартона 11100 мегирем. бо нархи билет бо дигар ҳастай. Агар 1 нафар бошем, 2 нафар бошем, 11100 рублей ҳастай. 3-ум, 4-ум. Вунуква, Душанбе. варианти арзон ҳастай.
марҳамат кинем бародарҷоно. билетҳои дохили тоҷикистон ҳам дорем бародаро, яъне ки душанбе хуҷанд ёки хуҷанд ба душанбе хеле ҳисорам ҳастем мода метавонем муроҷиат кунем. билети поезд дохили шаҳрҳои россиярам ҳастем. Москва Питер ё Москва Новосибирск Екатеринбург ки ҷое ки шумо поезд қатираки бошен билетша ҳастем бародаро метавонем муроҷиат кунем. Абдуразоқ 25 апрел чампул Москва Самарқанд роз мебинем бародарҷон. Москва Самарқанд. Так, Москва Самарқанд. Варианти без багаж. Озяне хемамна. Варианти бе багаж дорад 9200 рублей мешад бардар. 9200 рублей. Салом алейкум ака, пага Шеремета Бухтар чанд сумай пасадкаш? Шеремет ва Бухтар пагада. Пага 1 апрел бародарҷон, ҳозир мебинем. Якуми апрела як дона билети арзон мондагия бардар. Так 12900 рублей. Агар успед кунем бародари азиз, ҳамин нархи арзон якта мондагия. Пага шавда мепарад, соати 11:30 шавда мепарад, 6:15 саҳарда да Бухтарда мерасад бардар. 12900 нархш. Фарҳод Москва Кулов чанд сум акам? Кайда бародарҷон? Кадом числода? Ҳар рӯзуш ҳар хеле. Через посадкаш. Через посадка. Через посадка. Посадка надорад ба фикри ман. Шеремета Бухтар пагада. Ман бинем бардар. Ба пересадка вариант боша. Вариант надорад. Шеремета Бухтар ба пересадка вариант нестай. Фақат прямой рейс аст. 7 число. 7 число. Москва Кулоб. 7 да Мадид Кулоб 13100 рубл мешад. 7 8 13100 рублей мешад бардар. Уральский авиакомпания Кай Фарҳод 13100 рублей. Салом акаҷон, Шеремета Бухтар 28. Алейкум салом. 28 кадом моҳ бардар? Апрел. 28 апрел агар дар назар дошта бошен, так 15300 рублей нархш. Резо Олимов 15300 рубл мешад бародар 28 апреля. Дигар ҷо посадкаш чанд сум арзон. Ай Шеремет ва агар дар назар дошта бошен ака вариант так душанбера дидан дар кора. Ҳозир ман мебинем бародари азиз. Шереметова душанбе мешад. Пересадка ки бошад ё душанбе мешад.
душанбе фақат вариант агар бошад пагада мебинем барло. Пагада нестай. Пагада лучше Жуковский душанбе варианти арзон астай. Прямой рейс гирем. Ай Жуковский астай барло ҷон. Жуковский астай 11300 рублей мешавад. 11300 Жуковский душанбе пагада. Пересадка вариант нестай. Шереметова надора. Фарҳод WhatsApp кор мекунад. Мекунад барло ҷон. Ҳамин номерои WhatsApp муна. метавони ҳозир занг занем. мо ҳамҷо номероро мондем ки шумо муроҷиат кунед барло ҷон. Сахранид кунед. Занг занед барлоро суҳбат мекунем. Прямо гап мезанем. Чӣ саволе ки нофаҳмем ки бошад гап мезанем. Резо саломат бошем барло ҷон. ҳамҷо мо номероро бардораи азиз мондагием. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки шумо билет бигирен. Просто так намондем ку. Марамат кунем бародар ҷонам. Касе ки меҳмон бошад, мо дар ин канал эфир сар метем бародаро. Ҳар бега 1 соат вақт ҷудо карда нархи навои билета гаптон мезанем. Ба ҳамин хотир подписатсия кунед. Подписатсия кунем бародарои азиз. Савол ҷавоб мешавад ҳар бега. Хабарои нав кишид, ҳатман шумода хабарша мерасонем. аз куҷое бошад пасадкаш чанд сум мешавад? Шереметова набошад, дигар ҷо бошад. Дигар ҷо бародарҷон, дигар ҷо қиматае пересадкош, қиматае Москва, Душанбе қиматае. Москва хуҷанд мумкин бошад. ҳозир прямой рейс арзонае нисбат ба пересадкара. шумо пересадка қариб гуфтесин. ҳамин Москва Душанбе варианти арзон дигар намеёбем бародар. Прямой рейсае арзонае. Пересадкаш қиматае бо. Ман шуморо гуфтесам ку агар прямой рейс бигирем пагада варианти арзон астае. Даврон Қаюмов ва алейкум салом. Дамадедов. Кулоб Дамадедов 2 апрел. Кулоб Дамадедов 2 апрел. ҳозир мебинем бародар ҷон. Айкулоб ба Дамадедов 2 апреля так 24600 рублей мешавад. Акай Даврон 24600 рублей. Гап нест ба пеш. Саломат бошед бародар. бародарои азиз, ним соати дига эфир мекунем. Марамат саволотона тез нависен. Изо накашида нависен. Смело. мо ҳамҷа дур омадем ки шумо хоҳед суҳбат кунем бародар ҷонон. марҳамат. Зубайдулло Екатеринбург Душанбе аз 15 то 30 апреля чанд сум? Так.
аз 15 то 30 апрела ҳозир мебинем бародар. Так, варианти арзон озиянда Екатеринбург то Сима. То Сима так 15 000 рубл мешавад бародар. Варианти арзонаш 15 000 рубл. Ира мешавад 20 так 25-26 апрела мешавад. Варианти арзонаш 25-26 апрел. 26 апрел 15 000 рубл Екатеринбург, баъд Душанбе. Саломат бошен, гап нест ака. Алло. Шумо занг заден ака? Алло. Алло. Алло, гап занед ака. Майлеш хуб ака. Майлеш хуб. Хуб ака. ҷамшед Саидов, салом. Ваалейкум салом. Москва, Бухтар, ай 25 май то 3 июна. Так, Москва, Бухтар, ай 25 май. Так. ҳозираш да бародарҷон 26 000 рублай. Ай 25 май то 3 июна, Шеремета, Бухтар. 26 000 рублей нархи билет. 26 000 рублей. Саломат бошен. Гап нест бародарҷон. бародари азиз, касе ки навдур омадеса, хуш омадед. марамат кинен, меҳмон бошен. Авиакасса ҳастаем. билетҳои нархҳои дастрас дорем. номерои WhatsApp 5497 охираш.
гирен истифода барем ба тамоми рӯи дунё билет ҳаст, электронни билет ҳастае бародаро. Ҳами хона шита метавонем билет харидорӣ кунем. Любой кор мешавад карда. Хоҳем числоша алиш мекунем, хоҳем возвратш мекунем любой момент, любой время. Фақат ки шумо гап мезанем ки ака пеша билета гирифтан. баъзан билетҳое ҳастае ки возврат қатъия бардора, баъзанеш возврат надорад. масалан хе ҳолатҳо ҳастанд. баъзе билетҳое ҳастае ки возврат ҳам надошта бошад, числоша алиш карда мешавад. масалан шумо пагада рейс дорен якумда, лекин кор мебурояд шумода наметавонем парида, метавонед панҷумда монеша, метавонед даҳумда монеша. хел моментошам ҳастанд. баъд ами саволе ки бисёр популярни ҳастае, қариб ҳар рӯз ин савола мешунавем. ай кӯдаки майда меган бесум ҳастае, билеташ бесум ҳастае. ё ки кӯдаки майдадан билет мегирем 6 моҳай ё ки 11 моҳай, 5 моҳай. хел саволо бисёр мешавад ки ҳамин кӯдакодан билет мегиранд. чӣ документҳо дар кор? Бардори азиз, бале билет мегирем, загранпаспорт дар кор мешавад. хоҳ вай 1 моҳа бошад, 6 моҳа бошад, вайда загранпаспорт мекунем, билет мегирем, баъдан иҷозат ҳастае рафтанда. вайам ранги мову шумо ҳуқуқ дорад бардоро. лекин нархи билеташ арзонтаре нисбат ба одами калона. хеле нархш арзонтар аст. кӯдакҳои то 2 солара бардори азиз 15-20% мегирад. вобаста аз авиакомпания ҳастанд. ай 2 сола то 11 солара ай 50% то 70-80, баъзе рейсҳо 90-95% ҳастанд. аз 50% сар мешавад. вобаста аз рейс, вобаста аз авиакомпания ҳастанд. ба ҳамин хотир ин чизора ба хотиртон бигирен, дар кортон мешавад. як ҳаста мегӯем ё ки хутондам дар кор мешавад. екатеринбург душанбе чанд сум? Кадом рӯза бародар? шумо числоша гап занед, мо бинем. кайда дар кора, кадом числода? салом ака, 10 апрел чанд сум билети Домодедов Кулоб? Раҳмат. валейкум салом бародар, ҳозир мебинем. Москва Кулоб 10 апрел. 10 апрел Домодедов Кулоб 14100 рублей мешавад бародар. 14100 рублей. айда арзонтар, баъд агар арзон бигем 8 апрел мешавад 13100 рубл бародар. 1000 рубл арзонтар аст. 22 апрел Екатеринбург душанбе. хоб возьмем бародар. Екатеринбург душанбе 22 апрел. апрел Екатеринбург душанбе. я Сомон Эйр вариант ҳастае 18500 рублей бародар. 18500 22 апрел. баъд Уралский авиакомпания ҳастае арзонтар. Уралский авиакомпанияш бошад
Так, Уральский авиакомпания 15300 рубл мешад. Российская авиакомпания. Екатеринбург, Душанбе, 22 апреля до назад бардор. Ани Зоиров, алейкум салом. Брат, 28 апрел да мадед клуб чанд сумай. Ба савол дигар дорам, аз кадом граница отпечатка пальца намегиран? Раҳмат барои хизматот. Аллоҳ нигаҳбони шумо бошад. Саломат бошед бародарҷон. Аэропортҳои Москва бошад, ҳамаш мегиранд. Ҳамаш отпечатка палец мегирад. Казан ба фикрам намегирам, бародари азиз. Новосибирск ё Казан ба фикрам ҳамин ду аэропорт намегирад. Дигар ҷоҳоша фаҳмидагием ки мегиранд отпечатка палец. Палец мегиранд. Агар ки чиза аэропортҳои Москваро дар назар дошта бошед, ҳамаш мегиранд. 28 апрел Домодедов клуб. Домодедов клуб 28 апрел 17100 рубл мешавад бардар. 17100 рублей. Бародари азиз, куя лайкорам хабар гирен. ҳазор раҳмат барои нафаре ки лайк мондан. 10 дона лайк шудааст. Салом алейкум ака, Екатеринбург, Қурғунтепа. Бародарҷон, валейкум салом. Екатеринбург, Қурғунтепа рейс нестай бародар. Душанбе ҳастай. Рейс Душанбе мешавад бародари азиз. ё Душанбе ё Хуҷанд. Қурғунтепа ё Кӯлоб иҷа намепарад. Хулас самихел бардар. Ака, Екатеринбург, Душанбе кадом рӯз апрел арзон? 22 дар шабим ака арзон. Майра оз мебинем бардар. Дали 6 дали 6 бародари азиз. Аида ба фикрам арзон нест. Хайр як бор дига мебинем. Так. Дальше 20 так 25-му 26 апрел мешавад 15000 рубл бародарҷон. Ай дига арзон надорад дар моҳи апрел. Ай дига билети арзонтар нестанд. Акай Равик. Рома, валейкум салом. 12 лайк. Раҳмат акай Рома. Майда билет астае ё билет бромадагиай. Екатеринбург, Душанбе аз 1 то 16 19. А 1 ки бошад бародари азиз, ами арзонаш 9 апрел. Узма бина 9 апрел мешавад 12000 рублей. Екатеринбург 8 апрел бахшиш
8 апрел мешад 12000 рубл барлар. 27 май Домодедов клуб. Раҳмат ака, саломат бошед. Москва клуб 27 май. май Домодедов клуб 18700 рублей будааст. Акаи Рома 18700. ба фикрам ки қиматаяам барлар. хай мумкин арзон шавад барлар, ҳеҷ гуфта намешавад. ҳеҷ гуфта намешавад. ҳаҷ дад мекунем, гап нест. Бардори азиз, эфир сустай. қариб ки 45-46 минут мешад дар эфир будем. ҳамадар раҳмат, нафаре ки дур омаден, гап заден, лайк монден, суҳбат кардем. ҳаматонда ҳазору раҳмат. гап нест акаи Рома. хай мумкин шавад арзон ака. худованд нигаҳбонтон. Та агар насиб кардаги бошад бо эфир мекунем, бидурен суҳбат мекунем, аз нарх навои билет шуморо бохабар мекунем. худованд нигаҳбонтон то эфирҳои оянда. Касе ки билет дар кора ина марамат кунед, то соати 11 шаба бардори азиз кор мекунем. худо нигаҳбон.